дар яке аз вохӯриҳои охирини худ бо мухлисонаш дар Нью-Йорк, размдори мағлуб нашудаи муҳорибаҳои омехта Ҳабиб Нурмагомедов дар бораи рӯйдодҳои Ғазза изҳори назар карда саволҳои одилона гузошт. бисёриҳо гумон мекунанд, ки он чизеро ки ба онҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва телевизион нишон медиҳанд ҷанг аст. онҳо дар бораи чандсад ё 150 нафаре ки дар асоратанд сухан мегӯянд. аммо чӣ мешавад бо он 60 000 нафаре ки аллакай кушта шуданд, 200 000 маҷрӯҳ шуданд ва ин ҳама дар асри 21 рӯй медиҳад. ҳамаи 8 миллиард аҳли башар аз ин хабар доранд, вале ҳеҷ кас коре карда наметавонад. онҳо сарҳадҳоро бастанд ва 2.5 миллион нафареро, ки дар дохили як қаламрави хурд мисли Манҳеттен зинда монданд, бомбаборон мекунанд. тасаввур кунед, агар Манҳеттенро бомбаборон кунанд чӣ мешавад ва ҳама дар сукут бимонанд. ин ҷанг нест, ин қатли ом аст.